салима бо фарзандони хурдсолаш ҳар рӯз дар роҳ ба мактаб аз назди чанд нуқтаи фурӯши шириниҳои чинӣ мегузарад. Мегӯяд баъди пулфишории зиёди фарзандон маҷбур мешавад аз ин шириниҳо бихарад. ҳамин хеле китайский чизоя мехоҳам. Мега як хел вақт вай метиям. Маҷбур мешам метиям, гирья мекунад, гирифта метиям. аксари волидон дар тоҷикистон мисли ин модар аз зарарҳои шириниҳои арзони чинӣ хуб огоҳанд. Дар ин бора борҳо барномаҳо таҳия ва санҷишҳо гузаронида шудааст. бархе ҳам мегӯянд харидории ин шириниҳоро барои фарзандон қатъиян манъ кардаанд. мо хай кор дем мумкин очаҳошон пул метаҳанд ки мисол раве мехаранд. манам чия ну ваяку ролтон ва қоқоқ мехӯранд. амина ман бегоҳ мерам мисол кӯдакон мегӯям нахаранд. ба таъкиди мақомот ин навъи шириниҳо дар миёни кӯдакон ҳамоно аз маъруфияти хеле зиёд бархурдор аст. шириниҳои чиниро ки аксаран дар шакли хеле ҷолибу рангоранг ва монанд ба бозичаҳо омода шудаанд, дар ҳар кӯчаву паскӯча ва ба вижа дар маҳалли дарсу бозии кӯдакон бо нархи ночиз дастрас кардан мумкин аст. ин маҳсулот бояд ки ҳамон таможни даромадан воридот намонад. воридот дар ҷумҳурӣ қатъиян манъ кунад. аммо бое ки фарзандаи мо истеъмол мекунанд. ирем як ғаҷил ангури амаким бихара қатъан витаминиш тоза ватание. сокинон ҳам аз ин шириниҳои чинӣ чун маҳсулоти кимиёвӣ ва заҳрнок ном мебаранд. аммо як санҷиши ахири мутахассисони озмоишгоҳи Тоҷик Стандарт собит кард ки ин шириниҳо барои сиҳатии кӯдакон махсусан барои атфоли то 5 сола хатари ҷиддӣ доранд. намесӯзад. ҳамон ҳарорати баланде ки ҳастай, яъне организм инсон худаш 36-37 градуса. мо то ҳарорати 600-700 градуса вақти месӯзонем вай ҳал намешавад. организм инсон як ҷо вай метавона ҳал кунад. қобилияти ҳамаамро ҳал кардан организм инсон надорад. озмоиш муайян кардааст ки дар таркиби шириниҳои чинӣ чандин моддаи зарарнок мавҷуд аст ва он метавонад кӯдаконро ба 200 навъи беморӣ гирифтор кунад. мо ҳам аз дуконҳои шаҳр чанде аз ин шириниҳоро бо як маблағи ночиз харидорӣ кардем ва тавре мебинед бо рангҳои хеле ҷолиб, рӯшан ва дар шакли барои кӯдакон албатта диққатҷалбкунанда омода шудаанд. инро намедонам ростӣ чӣ аст, аммо зоҳиран ба хока монанд аст. зоҳиран ба ҳамон ролтон хеле монанд аст ва ҳатто бӯи ролтонро ҳам дорад. хуб ин қандакҳо ҳам ки ранги сафеду сабз доранд зоҳиран чандон сахт нестанд. ин навъи арзони ҳамон қанди маъруфи тиктак аст ки ҳамагӣ 1 сомонӣ арзиш дорад ва номашам аллакай инҷо радуга аст. аслан роҳҳои ворид кардани шириниҳои бесифати чинӣ ба кишвар маълум нест, аммо дақиқ аст ки ин маҳсулот солҳост ба бозор роҳ меёбад ва дар миёни кӯдакон харидори зиёд ҳам дорад. масъулин мегӯянд барои манъи фурӯши ин шириниҳо бо ҳар роҳи мумкин талош доранд, аммо ҳоло дар миёни сокинон ин суол матраҳ аст ки чаро воридкунандаҳои шириниҳои заҳрнок муайян ва муҷозот намешаванд. шодмони ятим, Зарангези Наврӯзшоҳ, Радиои Озодӣ, Душанбе.